салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал Канада меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародари азиз, якта мини комбайн ҳастай. Солаш 2024 сол. Састаниш нави пачка. Бародарон наворда маълум ҳастай. 100% ягон комбайни надора, ҳамаш радной краскашай. Ягон ҷош мақсад ки пусидагӣ варид надора. Наваш срочно фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. Нарша 70 000 сомон гуфта истодаи. Харидори аниқ бошад, савдо мешавад. бародаро, варианти Алиширам ҳаста, ки ба мошин алиш мекунад. касоне харидор бошед, ки мошини алишӣ дошта бошед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. бародароне ки дар Россия қарор доред ва YouTube соз кор намекунед, дар комментария мо силкаи Telegram гузоштагием, ки нисбати YouTube чизои бисёртари фурӯшӣ дар Telegram мегузорем. метавонед ки подписатсия кунед ва тамошо кунед, се дар кор боша харидорӣ кунед. эълони дигари мо бародаро, культиватори фурӯшӣ ҳастай барои чобук кардани мақсад пахта ва дору кардани пахта. Састаниш 100% ҳама чиз ҳастай. яъне даруни ҳамун сатилошро бародаро гирифтагӣ, мақсад хубча қатъи маҳкамш карда, ки гулако мақсад нобудшо накунанд. ҳама чиз ҳастай, ягон камбудӣ надора. комплект ҳамаш фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор бародаро. наша 7500 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. эълони дигари мо бародаро, мусои фурӯшӣ ҳастай. мусо 1 солаш 2002 сол. 4 та баллони нав дорад бародаро. хадавошам навай. састаниш 100%, ягон камбудӣ надора. нахадой фақат мешинӣ, ҳал мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бародаро. нарша 40 000 сомон мегӯяд, бо камтар муомила дора. бародарони харидор ҳастед, рақами рӯи экранда метавонед ки занг занед, маълумоти иловагӣ аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони дигари мо бародаро, Фоланд яъне ки грузовои фурӯшӣ ҳастай. солаш 2012. матҳоша бародаро нав кардагиай. аппаратураша ҳамаша нав кардай. фарсункаҳошам наванд. баллонош ҳолати беҳтарин даҳад. ҳуҷҷат утилизатсия дора. мошин бародар тайёрае, фақат мегирӣ, ҳал мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. наша 55 000 сомон мегӯяд, бо муомила дорад. касоне харидор бошед, рақами рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем.
мошини навбатӣ бо шабаро ВАЗ 2114 ҳастад, ки дар комментария посидагӣ буданд. Соли 2006 сӯзишвориш газ бензин, кузов хсб, авиём 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошини нахаду бародаро ҳамаш 100% кор мекунад, танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бочидагиай. Дигар ягон камбудӣ надорад, краскашам тозаҳай, балоношам ҳолати беҳтарин дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 19 000 сомон мегӯяд, бо муомила дорад. касони харидор бошед, рақамиҳо роҳикунанда муроҷиат кунед. эълони навбатӣ бародаро трактор Т28 ҳастай, ҳолаташ беҳтарин, нахату ҳолати коридаҳай, ҳуҷҷатам дорад, присепам дорад. бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон нарша 40 000 сомон гуфта истодаи, харидори анӣ бошад, бо мегӯяд биёй мақсад ай пеш бина, махкур шавам, муомилаи хуб дорад. касони харидор ҳастед, рақамиҳо рӯй кунанда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби трактор дастрас кунед. рақамҳои расиядам бародаро ватсапам дорад, метавонед тариқи ватсап муроҷиат кунед. ин буд бародаро якчандта мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира, се бори фурӯхтем ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.